Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳама каса хуш омадед. Аллоҳи меҳрубон шуморо нигаҳбон бошад. Як апа занг мезанам, мега ки коригар дар кӯраи мада мега да як ҳафта як бор бия хонаи хича уборка кунад ва хонаи апаша. Мақсад да як ҳафта 2 квартира уборка кардан дар кӯраи рӯзи кори 2000 рубле. Ман гуфтам гап нест, гуфтам апа шумода меон коригар гуфт ай 35 боло бошад. Агар ки коркун бошад да як ҳафта 2 рӯз, мақсад як рӯз як метро, дигар рӯз дигар метро кашон ҳамсӯҳбат мешавем. Ва ман як хулосаи дига да омадам ки ин кора ма да ки метавем, да ҳамун апау да ҳамун хоҳарое метавем ки да канали ман подписатсия кардаген. Вақте ки занг мезанем ки дина як кор буд, як дамаработ неста, занг задем гуфтем не бародар тои мо видеото тамошо мекунем, леки да канал подписат кардаги нестем. Да шумо кор нест. Да одамое ки да канали ман подписат кардаген 5 моҳ пеш подписат кардаген ку да ҳамин одамо кор метавем. Ҳар касе ки да канали ман подписатсия кардаген ка шумо ман ҳамкорӣ мекунам. Подписатсия кардаги нестем, ҳамкорӣ нест. Барое ки дода бошӣ меган гир. Барои он ка агар ки обуна шуда бошен да ман занг занед, ман шумода ҳамин кора метавем. Номерои ман +7 910 88 88 676. WhatsApp дорум, да WhatsApp ман занг занед ва касе ки билети поезд ё билети самолёт дар кор боша, ай любой минтақа ба любой минтақа да ман занг занед, иншоалло меоем метавем. Ободу сарбаланд бошед. Худованд ҳаматонро нигаҳбон бошад.